Салом алейкум дӯстони гиромӣ. Багажа супоридем дар аэропорт омаде дова. Бепараштем, сусудавидем. Хоб, ина дим маротиба аст, дим папика аст ки кӯшиш мекунем ки Тоҷикистон бирем. Як дафъа мара гардонда буданд. Дафъаи дуюм аст ки мехоҳем ки бием бирем. Як маротиба барои рӯшноӣ гуфта будем гардондамон. Ин дафъа багажа аллакай гузаронем, бояд ки ҳозир чиро бигзарем, таможинро бигзарем. кӯшиш мекунем ки гузашта метавонем ё ки намегузаронем. Я рафиқ дигамон ҳам мисли мори гардондан дуюм маротиба аст омеса, мега ки барои айзалатҳои корона гӯё қарз гирифта бошанд, гӯё не, мега ки барои ҳамин қадар гардондан қарзо дар айзалатҳои корона гардондан. ҳозир мебинем ки мегзарем ё ки таможинро гузаштем. Тарза дафъа чимона гирифта буданд, миграсиони картара гирифта буданд. гуфтем ки ягон мушкилӣ мешавад ин дафъа, не ки мушкилӣ эҷод накардам барои миграсиони карта. ҳатто пурсидем ки мақсад мушкил намешавад. дафъаи пешна гирифта буданд миграсиони картара, гуфтанд ки не ака намедонам. ҳозираша таможинро гузаштем соғ саломат, пешакӣ хисандӣ намекунем то дуруни самолёт даромадана. خلاص کلام زل اجدن رفتیم. من ندانم چی سختیه در دلی من، این شبی من شب نمیسلی روز گذشت. در دلم زد در غریبی گشتنم، در دلم زد کوچه کوچه گشتنم، در دلم زد در دلم. Anami resi 29 klub saat 12:50 aymoy. Halo. Konuşan giromi hoz dar aeroport amade do bazi mushkili ho ijod te marotaba ast ki omadim mekhoyim ki Tojikiston rayon vatan mebe jag marotaba khay bazi odamo didan ki bakhotiri hamu boroy dasti rushnoy gardonda budamon in dafa digar rushnoy nageshim g'ayri hamu hujjatomon digar kishi dar dastmon nabere. Tabloи ки дар инҷа мебинем дар табло бурмагиаи мақсад раисмон 60 километр соати 12:50 ҳаёт парвоз 12:50 дар ҳамон доғу бошем иншоалло ба ҳамон ҷо дига афак кӯшиш мекунем ки ягон мушкилӣ нашавад, мушкилӣ эҷод накунем. дӯстони гиромӣ, ҳамаро гузаштем, қариб ҳамаро гузаштем. охир он ҷое ки дафак гардондандамон ҳамонҷа мондагиай. баъд як чиза гуфтум бигӯм ки нархи билета айни ҳол дастрошна чӣ хеле мегем ҳамин хел ҳозир 18000 я бародарон ҳамин хел дастрошна гирифт. 18000 буд, 18000 да гирифтагай. хоб мақсад ҳар хел мешавада. бо пеш ҳамин бародарона бо 22000 гирифтанд ҳамин хел дастрошни. ана як ду рӯза мақсад баъд 17 18 19 20 ҳамин хелай. мо пештара гирифта будем, ҳамон чоғоте гардонда будамон пештара гирифтем. бо қиматтар гирифтем, қариб 24 25 ҳамин қадар гирифтем. мақсад ҳозир нархи билетора дар назар дорем ки ҳамин қадар меса. در دلم زد در غریبی گشتنم، در دلم زد کوچه کوچه گشتنم، در دلم زد در دیگر شهر گشتنم. خانه می روم نزد مادرم می روم،